Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Дуконҷон, назми ту дурустмем? Мама, ман семечки маззаи худам мазза кашидам. Ту тинҷими худат дурустми? Мараз, фиреб кардми туя? Дидими ҳозир мардакои дуруст кам. Шавҳари ман айку хайрат мехелни. Ҳамхе наз, ҳамхе заботливый, озода, тоза чушта мегарданд. Бо ҳозир бизнесошон зӯр рафтоз. Вақти BMW нав гирифтем мошини, ҳамхе хушрӯ. Худо хоҳад коршон ҳамхе ҳамхе рафтан гирад. Ҳоли худо хоҳад ман биям мошин подарка мекунага. Эй, эй! Накун таъриф, иқа таъриф мекунӣ? Ҳозир дуконҷон оз телефон мекунам. Ҳамда дош шарманда мекунед одама. Иқа таъриф мекунӣ дугонат ба? Иқа таърифи ку, таъриф кунам. Занако ҳамаш ҳамин худат. Беақло. Дугонат таъриф мекунӣ, шавҳарамун ту, шавҳарамун ту гуфта. Сони мегардӣ бо жалоб кара. Дугонам шавҳарами кишта гирифт, шавҳарам дугонам ки гаштааст, дугонам шавҳарами гирифт гуфта. Ҳа таъриф накун. Е, гаранг охи. Айби худат ҳамата. Амахайме? Майлаш, ҷонаш, майлаш. Ҳа, дугон зеб доскибда? Ҳа, шавҳарам мон ҳамун алкаши гап назан. Ҳамин пули ёфтагишона ҳамаша мехӯрам. Баъзе баъзе омда мана мезанам ки. Ҳамахами аккуратне, духи занид, анҷомои наз, тоза пӯшид ки умуман гӯш намекунад. Уф, вообще намешудагӣ.